салом, имрӯз хайрина дар бораи топбозӣ ба шумо қисса мекунад. бозӣ барои Суперкубоки УЕФА мавсими навро дар футболи Аврупо оғоз мекунад. Ин маъни онро дорад, ки футболи бузург бармегардад. Ғолиби Лигаи Чемпионҳо ПСЖ бо победители Лигаи Аврупо Тоттенхэм барои ҷом мубориза мебарад. Агар ПСЖ аз Челси дар финали чемпионати ҷаҳон мағлуб намешуд, он вақт парижиҳо супер мавсимро доштанд. Тоттенхэм пас аз як аср бо соҳиби ҷоиза шуд. коэффициентҳо барои ин бозӣ чунинанд: ғалабаи Париж 1.47, ничия 5.10, победаи Тоттенхэм 6.90. Акай Луис Энрикеро шогирдонаш фаворити асосиянд. Болои ин Тоттенхэмро боз Сон Хин Мин кидат кард. бозӣ суперҷоми УЕФА ПСЖ Тоттенхэм ки ғалаба мекунад, кани як эксперт будани худатонро нишон дода, точни шотро дар поёни ин видео нависед.